Матбуотии Бонки давлатии амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад. Дар нишасти имрӯза ҳузур доранд раиси Бонки давлатии амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Сироҷиддин Икромӣ. Салом. Муҳтарам намояндагони васоити ахбори омма, ҳамаи шуморо ба Бонки давлатии амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон, Амонатбонк, хайрмақдам мегӯям ва аз дидоратон хеле шод ҳастем, чунки ҳамавақт мо қайд мекунем, ки ҳузури шумо масъулияти моро бештар мекунад ва ҳар 6 моҳа мо омода ҳастем, ки бо нишондиҳандаҳои назаррас, бо натиҷаҳои хуби молиявӣ дар назди шумо ҳисобот бошем. Яке аз масъалаҳои хеле муҳим ин берун аз гардиши суратҳисоби бонкӣ будани маблағҳо аст дар кишвар ва ашхоси огоҳ мегӯянд, ки зиёда аз 90% ташкил медиҳад. Амонатбонк ба сифати яке аз бонкҳои низомсоз дар ҳалли ҳамин мушкилот чӣ саҳм дорад ва ба назари шумо ҳамчун як мутахассиси соҳаи бонкдорӣ чӣ бояд кард, чунки паёмадаш хеле ногувор аст, агар тадбирандешӣ нашавад, ва ин яке аз тадбирҳое аст, ки Пешвои миллат ҳам мунтазам ба масъулини низоми бонкӣ супориш мекард? Саломат бошед. Ман ба ин рақам шояд ворид шуда наметавонам, чунки мо он гардишҳоро надидем, лекин то ҳамин сол мо бисёр кӯшиш мекардем, ки ба ҳамин масъала нуқта гузорем. Мутаассифона, ҳамон якдигарфаҳмӣ байни вазоратҳо, идораҳо шояд ё имкониятҳои молиявӣ набуд ва имрӯз дастур аз ҷониби Пешвои муаззами миллат ҳам дар паём ва ҳам дар маҷлиси ҷамъбастӣ шуд, ки аз нимсолаи дуюми соли 2023 сар карда тамоми пардохтҳо, тамоми хизматрасонӣ тавассути ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ бояд сурат гирад. Вақте ки ғайринақдӣ сурат мегирад, аллакай шаффофият таъмин мешавад ва аллакай мо медонем, ки чӣ қадар фоиз берун аз умуман ҳисоббаробаркунии хизматрасонии бонкӣ қарор доштанд. Ва ман фикр мекунам, ки ба ин савол аниқтараш бо факту рақамҳо дар анҷоми соли 2023 шояд ки посух, чунки аллакай ҳама вазорат, идораҳо, ҳам чи Вазорати молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, чи Кумитаи андоз, чи Бонки миллӣ ва ҳамаи бонкҳои умуман низоми бонкӣ аллакай ба ин кор шурӯъ карданд. Аз он ҷумла мо чорабиниҳои мушаххас ва муайян аллакай роҳандозӣ намудем, ки бояд ки посттерминалҳои худкор харидорӣ намоем, бояд ки Амонатбонк, тамоми нуқтаҳои дурдасттарин Амонатбонк бо хати интернет бояд пайваст бошад, чунки мардум аз хона дур нарафта метавонад ҳатто тавассути телефонҳои мобилӣ пардохтҳоро анҷом диҳад. Ҳатто мо версияи Амонат Мобайлро дар мана мо муҳлат додем, 2 моҳ муҳлат гирифтам, дар давоми 2 моҳ ба дар дизайни нав, дар ҳаҷми нав, дар бо имкониятҳои нав ба мизоҷони худро пешниҳод менамоем. Ва вақтҳои ахир тамоми ҷомеаи ҷаҳонӣ, бахусус мардуми тоҷика бисёр нигарон кардааст. Яъне Амонатбанк ё бонкҳои Тоҷикистон ягон имконият доранд барои беҳбуд бахшидани ҳамин вазъ, ки ҳамин мардум як зиндагии беҳтару шоёнтар дошта бошанд? Бечораҳо бачаҳошон пул рӯй мекунанд, 50-у 100 ҳазор, аммо дар инҷа як чизи ночиз мегиранд. Ина мо чӣ хел бифаҳмем? Масалан, шумо, хай, шумо банкиред, масалан, бисёр хубтар медонед, аммо мо мардум бисёр хуб намедонем, ки чӣ аст, чӣ мегузарад. Устувор нигаҳ доштани қурби пули миллӣ муваззаф аст ва тоза нигаҳ доштани қурби пули миллӣ вобаста асту муваззаф аст. Он чизе ки нисбати болоравии қурби ҳам рубл, ҳам доллар рух медиҳад, ин дар доираи ба истилоҳ форекс мегӯянд, ин бозори байналмилалии ҷаҳонӣ аст. Ин аз як на аз Тоҷикистон, на аз Русия, на аз дигар давлат дар алоҳидагӣ вобастагӣ надорад. Лекин як чиз хушбахтиовар аст, ки шумо ки огаҳ ҳастед, то моҳи марти соли 2022 ҳамин долларам то 13-14 боло рафта буд, боло рафта буд. Ман ҳамин вобаста ба ҳамун чорабиниҳое, ки аз ҷониби ҳам Бонки миллӣ роҳандозӣ карда шуд, ҳам вазоратҳое, ки ман ба ин самт вобаста ҳастам, блоки иқтисодӣ, мо тавонистем, ки бори аввал ба истилоҳ ревалватсия дар тӯли чанд соли охир аллакай дар иқтисодиёти кишвар мушоҳида карда шуд ва ин сабаб шуд, ки инфлятсия, яъне таваррум дар иқтисодии кишвар ба таври бесобиқа поён рафт. Яъне агар ҳар сол аз 7-8 боло мешид, агар бо ҷамъбасти соли гузашта инфлятсия дар доираи 4,2% ҷамъбаст шуд. Барои чи ман таваррума ба девалватсия тавъам кардам, барои он ки бинобар сабабе ки молу коло ба Ҷумҳурии Тоҷикистон бештар ворид мешавад аз оне ки мо содирот мекунем, ин ҳамон девалватсия ва инфлясия таъсир расонда метавонад. Мо ҳама шароитҳоро дида истодаем, яъне Бонки Миллии Тоҷикистон рычагҳои, яъне ҳамон фишангҳои монетарии худаша ҳар рӯз, ҳар соата назорат карда истодааст. Ба мо ҳам дастурҳо мешавад, ки вақте ки боло меравад, тавассути интервенсия, яъне ки баровардани пули нақди доллар ба мардум, яъне ки таъмин карда шавад. Лекин мо бояд бештар кӯшиш кунем. Он чорабиниҳое ки роҳбари давлат, агар шумо дарк карда бошед, ба ҳама аст, ба ҳамин хотир аст, ки дигар қурби пули миллии мо устувор бошад. Яъне чӣ? Манам яке аз онҳо саноаткунонӣ бо суръат, бигзор ки дар дохили Тоҷикистон аввал он маҳсулотҳое истеҳсол шавад, ки ақаллан талаботи мардумро аз вориди, яъне воридот иваз кардан, аз ворид намудани баъзе маҳсулотҳое, ки ҳатто ҳамин нахоҳ ки макарон аз берун ворид карда шавад, ба ивази макарон доллари Тоҷикистон берун равад ё ин ки собун ё дигар дигар, ҳоло ки ин чиза 100% дар худи Тоҷикистон истеҳсол кардан мумкин аст. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр бисёр дар ин самт корҳои бештар карда истодааст. Вазорати саноат ҳам муаззаф мекунад, ки саноат ки бо суръат таъмин карда шавад ва беҳуда ин 5 сол, 5 сол, панҷсолаи соли, яъне саноат эълон нашудааст. Агар ин чорабино роҳандозӣ карда шавад, ман фикр мекунам, ки дар ояндаи наздик ин саволҳо аллакай аз байн мераванд. Сегодняшнего дня установил ставку рефинансирования в размере 11% годовых. И изменится ли это как-нибудь на ваших кредитных, как бы, ну, выдаче кредитов, то есть по процентным ставкам? И следующий вопрос. Есть ли какие-либо проблемы с платежной системой карты МИР? В прошлом году, как это было известно, оно как-то возникало. Решена ли эта проблема или будет решаться? И третий вопрос. Какие у вас планы именно на 2023 год? Это 11%. Ну, у нас как-то косвенно повлияет, не так прямо. Надо учесть одно, что если мы будем рисовать ниже среднего, как бы ниже средней ставки рефинансирования, налоговики обязательно, они удержают определенный налог от выгоды. Например, если вот у нас есть такие кредиты по 5, по 4,5%, по 5,5%, те кредиты, которые мы привлекали с узбекскими банками. Если они ниже ставки рефинансирования, ну, ставка рефинансирования 11, а мы даем по 5,5. Вот эта разница, получается, выгода нашего предпринимателя. Налоговый комитет от этого еще берет такой определенный процент. А остальные нет. Мы под каким процентом мы будем привлекать, чуть больше, свои расходы там еще сверху, значит, посчитаем и выдаем кредит. Чем меньше, значит, проценты по кредитам, тем лучше будет нашим, и нашим, значит, предпринимателям, и им легче будет погасить вовремя. По поводу проблемы с процессом карты, это не в прошлом году был, это в 2020 году было. В 2020 году, в мае, мы этого. А, МИР? А, я извиняюсь, я думаю, что проблемы с нашим процессом. Я это май 20-го никогда не забуду, поэтому были такие моменты, что 2-3 дня сбой был. А по поводу МИР, это все это связано с теми санкциями, которые против России. МИР на данный момент работает. Но вот если вы, значит, знаете, Казахстан получил добро от внешних своих партнеров, что они смогут уже работать с картой МИР. Ну, думаю, что у нас тоже такие серьезные проблемы не будет, мы с МИРом работаем. Ташвиқ мекарданд, ки ҳам банкоматҳоро, ҳам картҳошона гиред, шумо кадом нуқтаи дилхоҳи ҷумҳурӣ бошад, кадом вақте бошад, пултона гирифта метавонед. Лекин афсӯс, ки хел нест. Ҳатто дар худи Душанбе ҳам банкоматҳо дар Душанбе ҳастад, як кас кор накард, 10 тагаш кор намекунад. Ҳамин намешавад, картара ки парк бигӯяд, ошибка сигарет, кимчи кимчи, як баҳона, маблағ нест, тамом хел гуфта чӣ нагавад, саргардон мекунад пенсионером, саргардон, дигарон саргардон. Баъд ҳамун потолоки чира шумо ҷорӣ кардагӣ, 1400 мумкин нест, иҷоза гирифтан кард, ай иҷоза гирифтан мумкин нест. Ё ки ҳам 10 сум дар карта мемонад, вай гирифтан метавонед. Ҳеч намедонам, чӣ хел мешавад. Як мардума саргардон кардан аст. Нуқтаи назари ман, аз рӯи мушоҳидае, ки ман дорам, ман гумон мекунам, мардума ки ҳам шиштам, ҳамин чиза сар ҷарондагӣ аст, зардоси нафс. Дар кӯчаи Маяковский ҳамин хел чи аст, банкомат аст. Дар ҳамин хиди пеши Садбар ҳамин хел банкомат, се чорта банкомат аст. Ҳай ки мера, пул нест, фақат ҳам рӯзи маоша, рӯзи нафақа ҳаст, дигар нест. Ин як. Масъалаи банкоматҳо, ташаккур, ки ин масъала бардоштед. Манам бисёр мехостам дар ин масъала рӯшанӣ андозем. Ин мавқеи шумо аст. Мизоҷ ҳама вақт ҳақ аст. Шумо дар ин масъала дуруст қайд мекунед, лекин мавқеи бонка ман мехостам ба шумо иброз дорам. Дар ин масъала чандин маротиба ҳам фикри худро баён кардем. Дар Амонатбанк, масалан, айни ҳол 372 банкомат аст. 327 кори банкомати кори, 327 банкомат аст. Ба ғайр аз ин, дигар бонкҳо ҳам банкоматҳои зиёд насб карда ҳастанд. Ҳамин банкоматҳо аслан дар охири моҳ, 3-4 рӯзи охири моҳ ва 3-4 рӯзи аввали моҳ бештар ҳамин хел ба ҳамин ҳолатҳо дучор мешаванд. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки мардум маош мегирад дар охири моҳ, мардум нафақа мегирад дар охири моҳ. Мардуми муҳоҷире, ки дар хориҷи кишвар кор карда истоданд, онҳо низ маблағҳошон ворид мешаванд аксарият дар охири моҳ ва аксарияти онҳо тавассути корт ворид мешаванд. Ҳозир зиёда аз 60%, агар хато накунам, зиёда аз 65 фоизи маблағҳои интиқолӣ тавассути корти бонкӣ ворид мешаванд. Тавассути корти бонкӣ ворид мешаванд бе ягон хизматрасонӣ. Агар тавассути кушодани суратҳисоб, бе кушодани суратҳисоб бошад, агар аллакай онҳо як фоизи муайян аз он тараф пардохт мекунанд, лекин вақте ки нест, аз рақами ҳамон телефонаш мегиранд, равон мекунанд. Лекин мутаассифона, мо барои чи боз ҳамон меъёр мондем? Барои ки маҳз ба хотире ки ба нафақагироне, ки маблағҳои он қадар зиёд намегиранд, ба онҳо ин маблағ басандагӣ мекунанд. Ва фикр мекунам, ки мана тасаввур, мо дар ҳамин солам бо порсол 70 банкомат харидорӣ кардем порсол. Мана ин сол боз бисту сита, 30 банкомати дигар имсол аллакай дар ин моҳ аллакай харидорӣ кардем. Лекин ман фикр мекунам, ки мана рақаме, ки боз ба ман гуфтам, фақат тавассути банкоматҳо 6,3 миллиард сомонӣ харидор шудааст. 6,3 миллиард. Ҳамин қадари дигар тавассути посттерминалҳо. Мо мардума фақат ба як банкомат чиз накардем, вобаста накардем. Ба ғайр аз ин, 547 маркази хизматрасонии бонкӣ ва 75 филиали вилоятӣ посттерминал дорад, ки пула нақд бароварда метавонад дода. Яъне ки дар банкомат пул набошад, наздиктарин маркази хизматрасонии бонкӣ даромадан накунад, дар он ҷо пул ҳаст. Аз ҳама муҳим, ман ҳамин мақсади деринаву орзуи деринаи ки ҳамин ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ бояд ривоҷ ёбад ва ҳатмӣ шавад. Ҳамин чиз, ман фикр мекунам, ки мусоидат мекунад, ки дигар дар солҳои оянда аллакай мардум рӯ ба банкомат кам меёбанд. Шояд ин масъала аллакай ҳалли меёбад. Ва дигар бисту чанд рӯзи дигар пеши банкоматҳо холӣ, ҳеҷ кас нест. Мо фақат барои 5 рӯз, фақат барои 5 рӯз мо наметавонем ки қадар харид. Инам бояд бераҳмӣ нисбати ҳамон боигарии давлатмон аст, ки асъори мо бояд берун наравад охир. Ҳамин сол хуб мешавад. Достигнуты ли какие-либо договоренности с руководствами этих банков? И не помешают ли или не мешают ли российские, антироссийские санкции для вашего сотрудничества? И если можно, еще пару слов по поводу сотрудничества с Белорусским банком. Вы также встречались, по-моему, в июне прошлого года, и, по-моему, должно было быть подписание. То есть речь шла о подписании какого-то документа, соглашения. Можно ли прокомментировать этот вопрос? Ну и последний вопрос, это касается уже традиционной, количество средств, денежных средств, перечисленных трудовыми мигрантами из России в Таджикистан. Если можно в денежном выражении, если нельзя, хотя бы в процентном. Спасибо. Потому что в российских СМИ прошла информация, что последние данные 2022 года ну, как бы поставили типа рекорда. Очень высокая сумма была перечислена. Спасибо. Ностро — это не банк. Но Организация, да? Это Национальное объединение строителей России. То есть вот именно по тем вопросам, которые наш товарищ задавал, по вопросам ипотеки. То есть мы с ними встречались по поводу того, что изучать, как у них налажено система кредитования по ипотеке. У них очень передовой опыт. Все строители работают обязательно с банками. Поэтому есть варианты. У нас тоже есть ассоциация строителей Таджикистана, которые с ним тесно они работают. В этом году еще одно достижение, которое у нас было, мы собрали всех крупных строителей республики, в том числе те, которые в городе Душанбе они строят. Мы с ними договорились по поводу того, что мы имеем и какие возможности у них. То есть для То есть, изучения, да? Да, сейчас уже постановление мэра города Душанбе по поводу того, что любой строитель, прежде чем начать строительство, они должны иметь 20, как минимум 20% от стоимости строительства. Или 5% как гарантии. Это без банка не обойтись. Они должны с банками работать. И вот передовой опыт, который с Ностроем, они с нами уже работают по этому поводу. А по поводу МТС, да, МТС это банк, это российский банк, один из передовых банков. Мы с ними заключили договор и открыли корреспондентские отношения. Очень нам помог в том плане, что были такие моменты, что другие банки с ним как бы не смогли делиться по поводу конвертации валют. Вот в эти моменты как раз МТС нам помог, и у нас очень хорошие отношения. По поводу других, значит, соглашений мы подписали вот с Казахским банком развития. Так, у нас были переговоры с Белорусским банком развития. И мы тоже достигли такого хорошего, подписали такой хороший документ. Вот, например, с белорусскими банками они дают гарантии сельхозтехники, которые они поставляют нам, под гарантией, значит, Сбербанк Таджикистана. У нас очень хороший, с Хабибанком Пакистана мы работаем, которые они имеют филиалы даже в Америке, в Европе. И вот накануне еще у нас есть, значит, саммит ШОСа. Дай Бог, если нам удастся, мы откроем счет и будем использовать. Это все как бы на благо нашего. А вот антироссийские санкции, они не мешают деятельности вашего банка вот, с банками России? Вот, Нет, они практически нам санкции против России в каком плане они как бы повлияют на наши отношения? Мы раньше работали с теми банками, которые сейчас они находятся под санкцией. А с теми банками, которые они не находятся под санкцией, мы свободно работаем. Таджикистан не под санкцией. Просто наши партнеры, если они попадут под санкции, нам трудно будет с ними работать. Надо нам найти альтернативный вариант. Ну, то есть у вас есть банки, Конечно. не под санкции? Ну вот смотрите, вот санкции уже который год. У нас нет одного платежа, чтобы не проходил. Мы вот все документы своих клиентов мы как бы провели успешно, и товар уже завезли. Ну и по поводу вопроса перечисления средств денежных. А эту статистику мы не ведем. Эту статистику вообще у нас практически, у нас в Амонатбанке не ведут. Почему? Потому что сейчас есть и по карточкам, есть и по наличным, есть еще по другим, там киви кошелек другим. Сейчас уже разброшенные, мы сейчас точно цифру не можем говорить. Поэтому мы статистику по денежным переводу не. Спасибо. Чизи пули муҳоҷирон, ки тавассути Амонатбонк пардохта мешавад, аз тариқи банкоматҳо пардохт Ман нагуфтам ин гапа. Ман нагуфтам. Тавассути кортҳо ворид мешавад. 60, 65 фоизи, масалан, ҳозир зиёда ин дар корт медарояд, масалан, киви кошелёк, ҳамёнҳои электронӣ, як ҳафт ҳашт намуди дигар аст, ки масалан амоно наме чиз намекунад. Мо аллакай бар роҳҳои гуногуни пардохтҳо, яъне, амалӣ шуда истодааст. Ва яъне боз тавассути пардохти нақдиам маблағаша гуфта метавонед, чӣ қадар? Надорам рақам. Мо барои ҳамин оморо мо намебарем. Шояд дар бонки миллӣ бошад, мо намебарем ин омора. Баъдан Амонатбанк як дар байни мана 15 банку, баъд якчандта ташкилотҳои хурди, мана, чи аст, депозитӣ ҳаст, ки амонати қарзӣ ҳастанд, ки оно ҳам чунин амалиётро мегузаронанд. Шумораи ино ҳам зиёд шудааст. Масалан, Имон Интернешнал, масалан, Ҳумо, ино аллакай банк нестанд, лекин чунин амалиётро доранд, ташкилотҳои хурди қарзӣ. Обуна шавед. Ба ҳамаи шумо барои як суҳбати ниҳоят гарму дар ҳақиқат ба манфиат ташаккур мекунам ва аз ҳамкорӣ бо шумо миннатдор ҳастам. Ташаккури зиёд.